Ассалому алейкум, подписчикои азиз. Ҳама каса хубе назин. Подписчико грандиозни аксия дар бозори Корвон дар пижамаҳо 230 сомона пижамаҳора 130 сомон кардаган. 50% тахфиф кардаган. Духтаро успет кунен, биён ай наздик дида харидорӣ кунен. Ё ин ки заказ кунен, доставка ҳам доран, 4 та размер дора. Нарх пешан 230, нархи ҳозира боша 130 сомон. Духтаро качествош ҳам хушрӯ. Ира гуфтам бикушон ва то естественно ранги ки духтаро нарх пешнара гуфтам ба ҳозира беҳад арзона успет кунен, биён ай наздик дида харидорӣ кунен, ёки заказ кунен, доставка доран, доставчикшонам ҳастай ба ҳазур заказ равон мекунан. 130 сомон. Ва духтарако и пижамора хушрӯгишона бинен. Нархи пешнара бугум турецкий пижама 220 буд, 180 шуд, 150 шуд. Ҳозир боша кам мондаги. Бисёри бад нестай успет кунен 75 сомон кадаги тройкара. Анаи двойка шай духтарако. Тройка и двойка фарқат шаме ки фақат топик дора, иш бе топика. Неки нархи ҳардаш яхелай 75 сомон. Доставка низ доран. Мас роғалия борга бафаҳмонам бозори Корвон аз тарафи Тило бозор 10 дарвоза подвал 3 қаторай. Касе доставка мехоҳад, рақамҳои савдогар дар рӯи экран калон нависага метавонен заказ кунен. Баъзиёто мегӯяд шумо писанд намекунад, ихе намекунад, охе намекунад. Албатта писанд намекунад, тай киртай чакан хо меравен. Ай пижамо гирен, обязательно дарутон ҷанг мекунан. И хушрӯгира бинен духтаро. 3-4 та расветка дора. Ва духтарако и пижамоя бинен чихе фасонай аҷоибот. Нархшагум может бовар накунен. Пижама ку худаш хушрӯай, нархаш бо ай худаш да хушрӯтар, беҳад арзон, гӯё бепул. 65 сомон тройка. Нарх пешна 180 сомон. Нархи ҳозира 50% тахфиф 65 сомонак. Нигоҳ кунед чихе хушрӯ. Размер катини захтаро ё стандартай 46, 48, 50 пуш, баъзе 52 пушакода мешава. Доставка ҳам дора. Бо метавонед рақамҳои савдогар да нависед, маълумоти бештарро низ аз савдогар мегирен. Ва подписчико и патак пушакои бачагира бинен чихе хушрӯ турецкий ай фирма Jenика. Нарх пешна 120 сомон пачка дабдаге. Нархи ҳозира 6 сомон. 5 дона дора духтаро. Размеро ай 2 сола то 10 сола ҳай. Ини расветкоша ма як донаи ниша бовардам духтаро, нигоҳ кунен. 4 та дора 5 та, 5 та, 5 та бдай. 5 таги бдай духтарако. Ай 2 сола то 10 сола размер ҳаст. 6 сомон. Фақат пачка доставка мекунан. Як дона доставка намекунан. Я пачкара мехаре, доставка равон мекунан. Подписчикои азиз, нигоҳ кунед, дар ҷои хеле майка шортикои ҳам духтари ҳам бачагӣ ҳастай. Ай и расветкошона боло дадиден, саб сери сурхни хеле ҳастай. Ай 2 сола то 10 солай. Нархошон 35 сомонай. Баъд духтарако туникои дароз ҳастай барои духтаро дар хонада. Барои хона ай 2 сола то 10 солара. Нархи пешна 70-80 сомон даге, нархи ҳозира 25 сомон шудаге. Чанд расветка дора. Кадомша хушрӯ обзор накардам, бо WhatsApp шуда нависен, адед мисрон партен. Ина бо майка шортико духтарако нархошон беҳад арзон 35 сомон. Нарх пешна 70 даге. Ва духтаро ҷена бо нихали пижамо аст барои бачаако. Ай 2 сола то 10-11 сола размер ҳастай. Нарх пешна 90 сомон, нархи ҳозира 65 сомон духтаро.